Бародаро, аму холашкара внимание кардесен курадно, Аллоҳ баракатон батаерадно, ин намақа кори мо мемонарадно. Ин Instagram чи хеле омад бо аму хе мераварадно, мехези айхов ки удали чидай нестай, ба чикор мекини радно. Мақсад пока айдас мо миёерадно, пока возможность ҳастай внимание кунен, ёрдам кунен. Валлоҳ биллоҳ радно, ман муҳтоҷи пул мил нестам радно, ман муҳтоҷи дуоям радно, фаҳмиди? Худо умри падари маро дароз кунад радно, ҳеҷ агардам радно ҳами кӯдаки то ҳозира ҳамақа кардагиай мо бо кадесай мо на радно, ман дар ҳаёт ҳама чиро дорум радно, ҳама чиро дидагиам радно, ягон чи кам нестам. ҳамин момента фуромӯш накунед, шаҳромак фақат муҳтоҷи дуоай радно, дуо кунед, фақат дуо кунед дар ҳаққи ман радно. Тамом и пулмила радно мо кор мекунем, корш мекунем. Зинда бошед. Инаи бародари афғони мо Арсалон меҳмонӣ файрод кардаа. Немҷа якҷоя хӯрок хӯрдесем, гап хабар кардесем. Зинда бошед Арсалон. Ина бародарои афғон, зинда бошед, раҳмати калон. Америкара чӣ хеле представит мекардем радно, Америкара би хонора би радно, читта питан радно. What's up? What's up? Where are you looking for a house? Neja. That house? You? What? You? Your house? Yeah. What's your name? Wait, what? Wait, what are you asking? You order? What? Me. Liberty's that's this house or is it this house? This house. Oh, is that house? Yeah. I thought you meant this house. Oh shit. Браво, так. Чином дора. Ина диден радно, инам хеле Америка титта пит. Гудако да инми автоби қароқ. Ина дамократошун аби. Маҷо титта питай радно. Сурат мегирем. Нигоҳ кунед хонора радно. партофтагиан радно. Вақтҳои мара гарени мекунанда болои мост даманш кардам радно, ягон милеса меояд. Фаҳмиди радно? Росташ то бинеми хушругиёра шумода нишон битам, инеми кинора нишон битам. Хушругии Питтсбурга тамошо кунед радно. Ираби даг шиво киноай радно, даг шиво кайфай, ина мардам кайфиш кардесай. Лодко гап хабар кардесан. Ина радно. Нигоҳ ки болои мост ба шаҳрон. Има вора би радно, даг шиво кайфиш кардесан. Нигоҳ ки. Ина. Гарени бадай, гарени штати зурай. Мада маъқулчи раю парарам лодко байни дарёда кайф кардесан. Ина. Биёем Питтсбург тамошо, биёем шаҳри интересный. این شهر ابی radno, همه جاش اینم خالی radno, که پشت درخت پرخت را ترزورا بالا کنم داد شیوا اینترسن если что اینجا درنی شهر radno, دایم درنی که ها خانه radno رابی رنگ سمالیات میره radno اینجا باید روی 35 برای radno ما نپرمو چای درو رو آبانا ما رو 65 رفتیستم یا نمود کیف radno بلا نفوریده سایما همی شهر برم نکی برای شما میرم radno ایشا نصیب کنه خدا فیلادلفیا میرم نگاه کن خونه چاکو دامو باینی که های هوی گرنی بعد اینترسی نه کیف کردم ده یا چی کیف کردم ده همی شهر همه جو علاف دارم آخیران روزی در پیتسبورگ بدن مانای radno centri پیتسبورگ radno یا گرن یا بودای radno centr شونم radno اینه برادر افغانی ما با پیشی ما برومد radno ارسلان زنده باشی برای دوای radno نگاه که centra تماشا میکنیم نصیب کنه خدا میریم فیلادلفیا radno نه تمامی جای امریکا را میگردیم radno اینجا سنتری پیتسبورگ radno اینا گرنی شهری بقا radno گرنی بعد این شهر radno رنگی موزه radno شهری قدیمه radno در اینجا تاریخ بسیار
масалан оҳани ҳами Америкара ҳами шаҳр меброрад заводи оҳани Америка да ҳами шаҳр бо мегум апай ҳами репероро обара реперо ҷазиб кардаган якиш реп хондагӣ бидаму чен духтари духтари баргард бо ҳами шонем чӣ меҳнат ҳамо кардем кайфа шӯи тукна хитку да такои степен репа бемаънигиша ки ба шӯи арӯзша реп хондиса ҳами шнапс роҳатӣ зинда мебуд остаҷоншона фалон мек мара рӯзе гап ҳами қами видео шаҳрумака бисёр роӣ карданд ҳама гуфт ки ответиш намети исуса просто комментайна видеоро хондум ку братан хто набор бидем бачаҳо комментайро ман дига чӣ ответ битам шумо бигем ман дига чӣ ответ битам баъди ҳами комментҳоро хондам ба номи худо ҳар мухлисе ки ман дорам ҳар ҷойда ки иҷтимоъ суҳбат мекунам ҳазор раҳмат ай ҳаматон бародаро шумо ҳастен ки любой ба қара мешканед Батеро ютуба мо мухлисот доза Атача пак нагеса чинят гирепи доза Сахна поторо шона да хона мода шабоза Кори кентира пака да репой милионот бинан Нобити ренджу мерси дохмай бихта дай бот бинан Ҳар сагай ду тарафа шабу тарафи ти хабай ту тарафи хиталки Тарафи мухлисала чура пас мезанам долка нашон зоре номи шонда зорам Даже талка мена корати мухлиси шонда Маши касарма бакала мегирам рехтама не Дай ҷанон банда кала мегирам грештама не шаҳрумаки Америка мана михто қасам идоинам 1 миллион публикация кунӣ 100 миллион подписчи дошта бошӣ ба номи худо қасам як репи шаҳбуза шонестира ба публикатсияи ба худат баробар намекунад шон дига шон метавонад шон шоҳай басахтира ба худо нак айба ягон кас гапи хубот гуфтагӣ неста комментара таби бачаҳо нидавна шаҳрумак дар бораи баъзе реперисто гап зад ман шаҳрумака поддерживать мекунам охай нигах кидай намехонанд ту шу кади нодухта биромадӣ биёмад тайёрум ту паҳад ҳамёра хоҳари худат намебинам дар бораи наркомано мехонӣ худат я наркоман яхед ҳами яхед я наркомане киҷо ту дар бораи ғарибо мехонӣ барои кайф пайф ту биёй ҷа кайфай киҷо пацан гудакай дар ваго чилта пацани ёш ховай шикатур мезана ту паҳади рӯз пага мемири пот балаи гурасда ҳолам я микрофон дар дастат реп хонда гашта яке мебини ҳамун рӯзе расид ки дар ҳамун вақт мирдӣ ҳамун вақта худо ҷонта гирифт ки ҷо мерай беэмон мерай дар вақти ҷон доданат як хидмат бовар дорум ёв мекунӣ номи аллоҳро намегирӣ фақат ёв мекунӣ чиликуҳот он немитари паҳад яхета шаҳрумак я тебя поддерживаю правильно ты сказал спасибо тебе шаҳрумак мардак нест я беномуси шаҳрумаки Америка я мард беномуса я падари беномуса бо ҳамаро визуф мета бо ки ягон думи зиёдтӣ дора я беномус я оқи падара ҳамаро визуф деса е беномус гӯш кумара ты дар сайти ҳамин матин пирзода тибете ман қатъи лабои хигам ти я оқи падари ти я беномуси то бо ки то бо тамаро визуф мети е беномус то я беномуси дар лабои кас бо визуф мети беномус дар сайти матин пирзода тибете ман қатъи лабои хигам оқи падари беномус $1 миллион $2 миллион мада фарқ надора беномус ба гадои рӯз будаси ба гадои рӯз будаси беномус оқи падар дар сайти ма теведе ман лабои хе шарманда мегирам оқи падари беномус ту шаҳрумаки Америка памерики мада фарқ надора роиш ки бра беномус хода